салом бачаҳои азиз. ҳозир ман бо ҳамроҳи шумо дӯстонамро месанҷам. Кани онҳо бо воситаи ашё ҳарфи б ва овози б-ро меёфта бошанд ё на? шумо омодаед? офарин. ҳозир сандуқро мекушоем. ана. бо диққат бошед бачаҳо. кани. ана. ин чӣ ҳаст бачаҳо? бодиринг. дуруст. мегузорем. боз. ин чӣ ҳаст бачаҳо? боинҷон. дуруст. мегузорем. инаш чӣ ҳаст бачаҳо? банан. офарин. офарин. мегузорем. хуб. инаш чӣ бачаҳо? болиғача. дуруст. мегузорем. хуб. инаш чӣ бачаҳо? бодом. дуруст. мегузорем. инаш чӣ бачаҳо? белча. дуруст. мегузорем. инаш чӣ бачаҳои азиз? барги бамбук. дуруст. мегузорем. пас аз чанд сония дӯстони ман меояд. шумо ҳеҷ чиз нагӯед. ана омадам. маро интизор шавед. ҳозир. ана пу. салом пу. салом дӯстони азиз. бу. лабай заргушак. мо имрӯз кадом ҳарф ва кадом овозро мехонем? ман гурусна мондам. ҳамаи ҳарфҳои пешинаро хӯрдам. ҳарфхӯрак хӯрд. мо омӯхтем. кадом ҳарфҳоро омӯхта будем? ҳозир иста. ман мегӯям. кани заргушак. о а м н р л. офарин заргушак. акнун шумо гӯед ки мо имрӯз кадом ҳарфро меомӯзем? ҳарфи мо чӣ хел меомӯзем? бо воситаи ашё. ана аз дохили сандуқ як ашё гиред. Иста. Ман мегирам. Ҳозир. Во! ин бодирин. бо кадом овоз сар мешавад? бо овози б. офарин. акнун панда ту ашё гир. ҳозир. ана. во! бодом. ба фикрам имрӯз бомаззатарин калимаи рӯи оламро меомӯзем. бодом. загушак. ана. во! бамбук. панда. Истед. Панда. ва ту чӣ шуд панда? бамбук. ман бамбукро хеле дӯст медорам. бамбук хӯроки асосии ман аст. бум. лабай панда. заргушак. Лабай. мумкин аст ман ӯро хӯрам? бихӯр панда. кани. хуб. кани акнун гӯед ки имрӯз мо кадом ҳарф ва кадом овозро меомӯзем? имрӯз мо ҳарфи б овози б-ро меомӯзем. офарин заргушак. ҳарфхӯрак. кани ту ҳарфи б-ро гир. ана ҳарфхӯрак. ана. б. офарин ҳарфхӯрак. б. анакнун ҳеҷ ҷо месозем. навбати ман. марҳамат заргушак. ҳозир. кани. ҳозир. کانی حرف خورک
او ب ب آ آ با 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 آفرین. من نوبت من. حاضر. کنی میرم. زرگوشک ب ب ا ب ب ب انا آفرین. کنی پاندا. حاضر حاضر کنی الان یافتم حاضر حرف خوراک دوستم انا با تو حرف باز یک تای دیگر کنی پاندا. یک تای دیگر خوب. انا حرف خوراک انا مرحمت کنی ب او م بوم بوم چه گفتی؟ بوم بوم من کلمه بوم را ساختم. آفرین با تو پاندا. نومی من هم با آوازی ب سر می شود. آفرین. اکنون نوبت من. حاضر. انا او خوب. حاضر دیگر. سری انا گوش کن چه شد ب آ ر ف برف. واه، من کلمه برف را ساختم. زرگوشک انا اکنون نوبتی من کنی یک رویست انا حرف خوراک من با تو حرف آوردم انا کنی انا باز یک حرف دیگر کنی چه شد؟ ب آ ر آ ن باران. خدا چیکار چه شد؟ باران عجایب. پاندا لبای بعضی کلمه های ساخته تو عملی می شوند. درست. دیروز شب ساختی، امروز باران آوردی. اگر این را میدانستم با حرف خوراک باران نمیخوردم اکنون این باران کی میماند؟ بگذار بارد. من باران را دوست می‌دارم. انا باران هم بس شد. باران همون تمام شد. بوم. لبای زرگوشک. برف و باران چه پیدا می شود؟ باران از حرف ب پیدا می شود. نه پاندا. باران از حرف ب پیدا نمی شود. بیایید معین می‌سازیم که باران و برف چطور پیدا می شود. یعنی گذشته شنید؟ با دقت گوش کنید.
бо таъсири гармии офтоб оби дарёҳо, кӯлҳо, баҳру уқёнусҳо гарм шуда ба буғ мубаддал мегардад. буғҳо хеле сабуканд ва ба зуддӣ ба ҳаво мераванд. заррачаҳои хурди буғ ба абр мубаддал мегардад. дар осмон ҳарорат нисбат ба замин сардтар аст. заррачаҳо ба ҳам ҷамъ мешаванд. баъд ба қатра мубаддал мегардад. қатраҳо дар осмон дигар парвоз карда наметавонанд. он гоҳ ба замин мерезанд. ин ҳодисаро борон мегӯянд. фаҳмидед бачаҳои азиз? офарин. офтоб, буғ, бод, борон, барф дар ҳамаи ин калимаҳо ҳарфи б ҳаст. барф аз куҷо пайдо мешавад? барф ҳозир ман ба шумо мегӯям. вақте ки ҳаво ҳам дар замин ва ҳам дар осмон сард аст, заррачаҳо дар абр ях мекунанд. онҳо ба ҳам ҷамъ шуда ба яхҳои калон мубаддал мегарданд. он гоҳ ба замин меафтанд. чун дар замин ҳам ҳаво сард аст, заррачаҳо об намешаванд. ба мисли барф ба замин меафтанд. агар борону барф набошад, боимҷон, бодом, бамбук, бодиринг ҳамаи инҳо намешавад? дуруст гуфти панда. аҷоиб. барфу борон ҳам як қисми гардиши об дар табиат аст. аҷоиб гуфтам ку? анакнун бо диққату бо одобона гӯш кунед. ман ба шумо аз китоби бурро бурро мехонем бо ҳарфи б як ҳикояча мехонам. ҳарфхӯракро ҷеғ занед. ҳикояча, ҳарфхӯрак, баро ҳикояча мехонем. баро ҳарфхӯрак. биё. офарин. гузаред. бегоҳ барф борид. барфи баланд. бомдодон баҳрому баҳодур баробар бархеста берун баромаданд. баҳром барфро бидиду бигуфт: бобӣ, барфбозӣ! бародарон бозӣ ба бозӣ бобои барфӣ бисохтанд. баъд баҳром бигуфт: баҳодур, биё бобел барфро бирӯбем. баҳодур бигуфт: бале баҳром, бирав бел биёр. баҳром бирафту бо бел баргашт. бобою бибӣ ба берун баромада ба баҳрому баҳодур бигуфтанд: бале бачаҳои бобою бибӣ, баракаллоҳ. дӯстам, ба ту чӣ шуд? ман фаҳмидам. вай ҳикоячаи бумро ҳис кард, гӯш кард ва хунук хӯрд. акнун чӣ кор мекунем? вайро ба хоначааш медарорем. дуруст мегӯяд заргӯшак. ҳарфхӯрак кани оҳиста ҳарфхӯрак. ана гарм шудӣ. хуб, шумо ҳам бачаҳои азиз китобро бо диққат хонед. ҳар як ҳодисаҳои китобро ҳис кунед. ана ман ҳам гӯш кардам, ҳис кардам ва тасаввур кардам ки ману баҳрому баҳодур бо барф бобои барфӣ сохтем. панда, вақте ки барф меборад, ман дар рӯи барф ин тарафу он тараф меҷаҳаму мебарам. офарин. гургушаҳо изи поямро дида ҳайрон мемонанд ки харгӯшак дар куҷо пинҳон шудааст. хеле нақс. имсол дар фасли зимистон ману заргӯшак туро ба меҳмонӣ даъват мекунем. маро ҳатман либоси гарматро пӯшида биё. албатта меоям. ташаккур. акнун чӣ кор мекунем? акнун ба хонаҳоямон меравем.
بیایید با حرف خورک خیر گفتن را فراموش نکنید. البته. حرف خورک. بچه های عزیز، شما حرف بل را آموخته. آفرین. این طور که باشد هیجا و کلمه های امروزه آموخته‌تان را در خانه برو تکرار کنید. خیر بچه های عزیز.